ба ҳазорон ҳаваси дард ҳанӯз сабзаи марзаи ғамро даравӣ. пуштаи киштаи андӯҳ гули дидаву чидаву бӯида равӣ. ба ҳазорон ҳаваси дард ҳанӯз ба нишотам бикаши панҷараро. ту маро тарфи гулистон набарӣ, интихоб аз чӣ кунӣ хамдараро. ба ҳазорон ҳаваси дард ҳанӯз нӯш созӣ маи гулхандаи ман. то ба кай ошиқи ашкони манӣ, ман асири туву, ту бандаи ман. ба ҳазорон ҳаваси дард ҳанӯз шаби маҳтоби маро медуздӣ. мебари ҷониби бунёди хаёл, ними шаб хоби маро медуздӣ. ба ҳазорон ҳаваси дард ҳанӯз махмали сабзи маро пора кунӣ. расад он рӯз ки мирам ба алам, аз барои буданам зора кунӣ. ба ҳазорон ҳаваси дард ҳанӯз нагузорӣ ту маро осуда. то ба кай гум шуда он мард ҳанӯз ваҳмҳоро бикунад олуда.